Сонишонам ҳаммисола. Ина марамад нами курткои пуховик ё тоза турецкишан. Ина мехошон чиай оригиналай норкаошана мехошон норкай. Нархи сабук хати шумо дода метавонам нисбати дигар ҷо. Ина моделҳои нави ки ҳам имсол омадагиян. ина нархи дона 1800 1900 то размери 58 дорам. то размери 58 56 шумо метавонед ки дарё кунед ҳамин чизора пурсед. ина марамат бибинед остиношам ёра нав овардагиян оли чуна кушодагӣ нестанд. ин яке аз қапидагиам то 54 размера дора айчилидам. то 54 размера дора. одамои хеле бузбаладам камтар меша. ана ё барои ускиян ё ай одамое ки айчилида то 48 намепӯшанд. ана ёра метавонед ки харидорӣ кунед. ахирон модели турсияки омаги мехш норкаи тозай ё ай 42 то 48 нами модел ҳаст. $1800 $1900 сомон. инам ё метавонед ки харидорӣ кунед. бо биен савдо кунед, бо мумкин арзонтар мекунад. инаишам 1900 бо арзон мекунад. ана ё яке аз шумо мебинед ё ҳамаш борои гуанжоай. ина 1400 1450 борои гуанжо тоза фирмаш то размери 58 дора. яъне ки балшимерко ҳастанд. касе ки балшимерка мепӯша анами якимсоти гуанжо метавона харидорӣ кунад. мехош норкаи тозаан. плашовкашам оригиналай 1400 сар мешавад то 1700 сомона. то метавонед ки биен бихаред.